имрӯзҳо ҳама чиз дар миёни вайфай ва филтрҳо. дилҳо дигар ба ҳам намерасанд, танҳо экранҳо ламс мешаванд. кӯдакӣ дар бозиҳои маҷозӣ пир гашт. ишқ фақат дар сторисҳо боқӣ монд. хандаҳо фақат ба қабул кардани ягон тӯҳфа пайдо мешаванду халос. духтарони табии сурхрӯи кулчарӯй фақат дар ҳамон қадимҳо боқӣ монданд. орзуҳо бемаънӣ гаштанд. инсонҳо аз саҷдаҳо сар бардошта дар ҷойҳои дилхушӣ бештар пой гузоштанд. дигар оянда барои касе нигарон кунанда нест. имрӯз интернет, дилхушӣ, як лаҳзаи киссаи пур, хонаҳои баландошёнаву мошинҳои қиматбаҳо, обуначиёни бештар, тамошобини болотар. инҳо ҷойи инсонҳои воқеиву хотираҳои кӯдакиву